9 феврал дар меҳмонхонаи ҳаят Риҷенсии шаҳри Душанбе маросими имзои қарордоди ҳамкорӣ миёни Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ва ташкилоти Ҷ-спорти Ҷопон доир гардид. Қарордодро раиси Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоили Маҳмадзоир ва раиси ташкилоти Ҷ-спорт профессор Озеки Такаҳиса имзо карданд. Шартнома то соли 2028 эътибор дорад ва он барномаи мукаммали рушди ҷудоро дар Тоҷикистон дар бар мегирад. пас аз имзои созишнома дар ҳузури намояндагони васоити ахбори омма нишасти матбуотӣ доир гашт. вақте аз ҷониби Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ба мо пешниҳоди ҳамкорӣ кардан, бароям хеле шавқовар шуд, чун лоиҳаи пешниҳодшуда ба ман писанд омад. мо омодаем ки барои рушди ҷудо дар Тоҷикистон кӯшишҳои худро ба харҷ диҳем. инҷо омадем ки бо сатҳи ҷудо аз наздик ошно шавем ва мутахассисони варзидаро аз Ҷопон ба Тоҷикистон равон кунем, иброз намуд Озеки Такаҳиса. иттилоъ дода шуд ки дар доираи ҳамкорӣ диққати асосӣ бештар ба оммавияти ҷудо, ҷалби ҳарчи бештари кӯдакону наврасон ба ҷудо ва таҳризии системаи нав миёни бонувон дода мешавад. инчунин роҳандозии машқҳои дастаҷамъӣ, курсу семинарҳои омӯзишӣ барои доварон, такмили ихтисоси мураббиён, омода намудани мураббиёни касбӣ дар доираи ҳамкориҳо ба нақша гирифта шуданд. меҳмонони ҷопонӣ дар чемпионати Тоҷикистон ки рӯзҳои 11-12 феврал доир мешавад, ба ҳайси таҳлилгар ширкат намуда ҷиҳати интихоби ҳайати мунтахаби ҷудои кишвар тавсияҳо хоҳанд дод. ҳамаи ин тадбирҳо барои баровардани ҷудо ба сатҳи нав ва ҳарчи бештар дарёфти рохатҳо ба бозиҳои Олимпии Париж 2024 мебошад. марҳилаи дуюми ҳамкориҳо бо мутахассисони кишвари Ҷопон ин то соли 2028, яъне тайёр кардани ҷудокорон ба Олимпиадаи Лос-Анҷелес ба назар гирифта шудааст.